Салому алейкум бародаро, хушомтон бикунед. Ман марҳама якти лайк зинтон, подписация фаромӯш накунтон. Бародарҷоно, гӯш кунтон то охириша. Ман хушро мефаҳмонам. Ҳами акоманда 4 гектар ангури ана ҳусейни зард, ҳусейни сиёҳ, ана вай кишмич ва тамоми намуди ангурҳои сортҳои зуд бениҳоят. Ангур барои фурӯш бародаро. Мана ки омада агар мисол ҷошанда мана тарбия кара мехарам гӯд, мана марҳамат ҷошан тарбия кара худашон нигоҳ кунанд. Не гунагар мана марҳамат бародарам ин ниҳолаша мефурӯшим. Мана ниҳолаш дароз хонаҳо ба мешад. Мисол ягон ҷо бурда шинониям наст. Мана биехоша мехел ангур бениҳоят наст бародаро. Ниҳоли мана ниҳолаш пурра 4 гектари чанд ҳазор соҳибшон айсан бурама чанд ҳазор бех ниҳоли ангурай. Мана сон пилус бародаро. Амин наоша зем гӯд ин сталби амин ангур мебаштиги айку мана намехе 3 метра. 3 метра я 500 та 600 та намехел ва сталбай барои фурӯш. Марҳамат ҳами 25 сом мегӯем бо савдо мешад донаш. Аку масъалаи ниҳолаша худотон телефон кунтон. Ман албатта шуморо мисол подробно мефаҳмонам чанд пулу чизе гапу мегӯям. Ман номери телефони ман экранада ҳай бародаро. Албатта занг зентон 4 гектар обош бемалол. Масъалаи обаш ба вафиша гап нест. Агар об набошад ҳам алафи молинам бурад инҷа ба наздики муҳалла бародаро. маҳалли чилгизӣ об сари об. ҳозир ман обам нишон медиҳам албатта. мана ки омда ҳамаша мегирам гӯд марҳамат гиран ниҳолаша. ягон сталбаша мегирам гӯд мана система сталбачаша гиран ҳамаша дар кори ошуна масалан ана короче ҳамаша подробно мефаҳмонам. Телефон кунтон. Номери телефони ман ҳамада ҳай бо экран ба албатта менависам 088 47 00 28. ман хушрока мефаҳмонам. овра нишон медиҳам ҷоҳоша шароитоша. хоҳитон агар мисол чи хеле ки маъқулша амихека мехертон бародаро. мана сталбашами ниҳолашами бо мана бо маслиҳам кунтон. телефон кунтон албатта. барои дастгирӣ якҷон ташаккур. аз шумо ҳеҷ чӣ намбаро якти лайк зентону подписация фаромӯш накунтон. албатта лайкотон барои паҳншави видео миннатдор. я ангуро хонава мешад. мисол одамо 5 бех 10 бех мегиранд ку мешад. ангурои нарташ дароз бемалол ангурото мебурад. мана ман ҳозир оба нишон медиҳам бародаро. мана ми обаш оби нароб мана латок обаш калон мана инҷа сари об мана ангур бародаро. обаш бемалол як латок обонсоз обаши дидоста мана оби нароб оби дарё. мана ки омада корбас мекунам ҷошанда гӯяд мана албатта специалистҳо бошанд. омада худошон гита харида ҷоҷо негӯрми ниҳолошу сталбоша албатта ки харидор бошад телефон кунад.